Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, имрӯз субҳонаи мо як субҳонаи осонак бо тухму помидор, каме мурчу намак кардам дар тухм. боз чанд қайки худон тухм истифода барем. Ман ҳозир дута истифода бурдам, бо якта дига ҳамроҳ кардам, сета шуд. Помидорро жарид мекунем дар сковородка, каме руған андохта жарид, камтар жарид мекунем. Баъд тухмро ҳамроҳ карда кришкаи сковородкаро пӯшонда мемонем меиста. Помидородам намак мекунем ҳатман. Як намуд омлети бо лаззат мешавад бо помидор. Ина тайёр шуд субҳона. бо мо бошед дӯстони азиз. Лайка фаромӯш накунед, дастгири шумо пешравии канали ман мебошад. духтаро кадоме ки лайка намондай, ҳатман лайка гузорен. духтарои хушрӯ бисёриҳо то менависем ки видео камай тез кунем. Ман кӯшиш мекунам духтаро тез барои шумо навор кунам. Чанд рӯз банка маҳкам кардам, иншоалло дар навор ҳастай, тамошо мекунен. Кор доштам, хай бо фарзандои мактабхон дорам, аз пай мактаб мешавам, тайёрӣ ба дарсошон. Барои ҳамин кӯшиш кардам ки тез шавам. Панкейк тайёр кардам барои як рӯзи дигар субҳонаш. Наворш ҳастай дубор се бор панкейк тайёр кардагиам. ба фикрам подписчиком медонанд. Кадомида дар кор боша силкаша мемонам, видеоша тамошо кунем. Панкейка осонакай беҳад болаззат мешава. Инаҷа тайёр кардам, хела шуд. Бинен ҳамаша мондам ки бинен ба баракатай ҳамин панкейк. занҳои азиз, ширкати амрикои Coral Club дар тамоми ҷаҳон паҳн шудагӣ аллакай ҳама медонад. Тамоми намуди витаминҳо дар ин ширкат ҳастай. Организма барои тоза кардан, бақувват кардан, аллергия аз организм нест кардан. шумо метонед дар ин ширкат кор кунед. ҳама ош мегирен, ҳам барои саломатии худтон, фарзандотон. боз як аз дигара тавсия медиҳем. ин доруҳои бениҳоят фоиданока харидорӣ мекунанд. шумо ҳам метонед ки кор кунед, соҳиби маоши ҳармоҳа шавед. вақте ки харидорӣ мекунед, кешбек шумода мегзара. боз харидорӣ карден, аз ҳамун кешбек шумода минус мешава. арзон бо доруҳо харидорӣ кардан метонед. духтаро кадоме ки корам ки накунам, метона ки регистратсия шава, фақат барои худаш бо нархи арзон харидорӣ куна. барое ки ҳама доруҳо, ҳама витаминҳои дар корӣ фурӯхта мешавад. баъзванияҳо мебуроен, духтаро структура месозен. ҳамин хел корш нағзай маоши баланд мегирен. як шансай барои занҳо, ҳам скидка қати харид мекунен, ҳам ойлик метиҳанд. ҳар моҳа ба маоша мегирен. ман ҳамин ширкатҳои амрикоӣ якта витамин хӯрда будам, то ҳол як хӯрдестам духтаро. як сол пеш хӯрда будам, як сол грипп нашудам. боз ина хӯрдестам ки организмам бақувват шава. барои ҳамин маълумоти пурраро фаҳмидан, дар номерои рӯи экран муроҷиат кунед. Гулноза ҳамаша мефаҳмонад. тамоми ҷода кор кардан метонед духтаро. дар кадом давлати набошен, шумо кор кардан метонед. қазоқистон, ӯзбекистон, тоҷикистон, Россия, ҳамин Осиё миёна, Европа, куҷоида бошен, кор карданаш осонай. номерошона ва силкаи группаи ватсапшонам дар комментария мемонам. дароин ватсапшон осон аст. чӣ саволе дорен, саволҳоро тиен пурсен, маъқул шуд кор кунед. ин булочкара духтарам тайёр кардае. духтари ман 12 солаи. тамошобинони азиз, хоста ки булочка тайёр куна. ина мира рецептша ҳамаи чиша тайёр кардам, фаҳмондам, пухт. духтаро томатка дестам. ин томата медонен ку буҷуша мепара ош. инамҷа ҳамаи дега ҷазир кадай паридай. аллакай тайёр шуд. 3 соат ман ҷӯшондам томата. инам ха ғавз шуд. ира бинен пур буд. ин пур буд духтаро дегда. инами қадар буд. ҷӯшид инами ха шуд. ғавз бояд шава. 11 кило болгари сирха, қати помидор. помидор 5 кило қариб буда. ина пусидагиоша бупартима муваффақат мулоимтар шуда тамат кардам. созоша 50 кило обиш помидор гирифта будем. созоша дар салати зерабойо шакаровӣ кардам. вай дига помидорам бисёри бад буд, истода буд. як рӯз саросима кардамшон ки безед нашаванд. сиёмка карда натонистам духтаро. томата пурсидан чанд аст. инам хе мекунам болгарира. инам як дег болгарию помидор, як коса равғанаш дохтам. намакша шурак мекунӣ, сер намакш мекунӣ ки хуш шурубеста безеб нашава. ина диден руғанша меандозӣ неиста хела ғавса ки хушрӯшад. хела ҷӯшидагози маҳкамаш мекунам. дега ҳамара ҷазир кардаги ҳамаи ҷуда паридай.
кори ами тамадам халиш безебай ҳайс зерабой ёш бо ба хайр тарай иш да меҷуша бисёри бадам ами пара кришкашам маҳкам кардам ба ҳар ҳол пари лекин баъд духтарума дар банкҳо 1 литра маҳкам мекунам мивая тамата 1 литра да маҳкам мекунам 2 литраи халида вообще накарда мебом буд хай салатома зерабойёро мекунам да 2 литра иҷа бодрингора тар кардам бодрингора салёнӣ мекунам я бор оби хунукша рехтам дигим бор бо тар кардам я 5 соат мешад я тар кардагима ҳозир бо оби хунука гирифтум шад таматома маҳкам мекунам и уже мешава тайёр мешава баъд мегирам салёниро нишонтон метим ки бисёр салёнида пурсида буден чӣ хел мекунен салёниро ҳозир нишон метам духтаро зерабойёра ина ҷа ҳозир маҳкам кардагим я бор нишонтон тим бинен ина ҳа ҷада зерабойёро ҳозир нав маҳкам кардам хай нишда камтар нарасид камтар шуд маҳкамаш кардам ба ҳар ҳол гуфтум пешхирак мехиранша ёша бинен ина хали кришко қатия маҳкам кардам чапана мондам ҳозир ёра рост мекунам барои шав маҳкам карда будам ҳамаша бо тоза мекунам банкоша рост карда мемонам баъд кладовка мебарам қолини кухнира ҷамъ кардагим тах кардагим барои ки ҷа ҳама мепара нав шуштагимша ҷазирош меброя духтаро зерабойёра помидор вая хали гӯшти халёни обичная помидора бисёрай ина болгари сабз медозум я 25-30 килода 4-5 дуна болгари сабз медозум тамом баъд чеснока қатии қаламфур якҷоя карда тезак мекунам медозум бе руған бе ҳичи ам хел чӣ кардам шакаровиёма як коса руған медозум дегда тафш метиём пиёз қатӣ инаҳа шакарови пиёз қатӣ тафш метиём баъд помидор болгари сирх реза мекунам болгари сабз чеснок чеснокша охира қаламфурд меандозам баъд капуст лаврови лист ҳамаш меҷӯша охирда чеснока меандозам 1 минут 2 минут меҷӯша маҳкамаш мекунам баъд бодринга меандозам салати шакаровида духтаро бисёр маҳкам кардагим иҷадам ҳастай озина тағора тозай буд нагӯя ки тағораи либосшӯша овардай бодрингора тар карда не духтаро и тағораи навай тозай фақат ма ҳами салат кунам баъд истифодаш мебарам барои ҳами салат кунимай сахтакай калонай барои ҳами тағораи тозай навай барои бодринга салёнӣ кардан банкаҳоро мешӯем стерилизоват мекунем кришкаҳошам стерилизоват мекунем дар об меҷӯшонем ба мо лозимай укроп қаламфур чеснок лаврови лист мурчи кулула ва уксус шакар ҳамашро тайёр мемонем банкаҳода андохта тақсим мекунем укроп чеснок ҳамин маҳсулоташро тақсим мекунем агар нахоҳем ки тезак шудан қаламфурд ҳамроҳ накунен духтаро вақте ки қаламфурд ҳамроҳ мекунен тезак мешава бодринго кадоме ки любитил несте наандозен анамихел тақсим карда ҳамашда чеснокҳоро ҳамроҳ карда мемонем бодрингора дар об тар кардагием 4-5 соат дар об тар мекунен оби хунукда аввал мешӯен баъд тар мекунен баъд банкаҳода гирифта ҳамаша мечинем хоҳем помидорам ҳамроҳ кунем ман помидор ҳама вақт ҳамроҳ мекунам помидор накуненам меша духтаро и вариантошам ҳастай дар як деги калон об андохта меҷӯшонам ба оби тифал намекунам шуморам тавсия намедиҳам духтаро оби ки нав худаш меҷӯша оби ки дар дег андохтагим ба ҳамо салёниҳоро тайёр мекунам якум обша андохта 20 дақиқа меистад камтар ранги бодринг дигар мешавад оба дастам хел меқапи банкада намесӯза баъд обам мерезам дуюм карата оби тоза андохта боз меҷӯшонам баъд дар 2 литра 2 қошиқ намак 2 қошиқ уксус 1 қошиқ пур неву ҳам 1 қошиқ камтар шакар меандозам дар 2 литра мурчи кулула андохта маҳкам мекунам дуюм обда маҳкам мекунем духтаро якум обда 20 дақиқа меистад анам хел оби ҷӯша меандозем дар 1 литра маҳкам кунен 1 қошиқи мешавад дар 3 литра 3 қошиқи уксус 3 қошиқ намак барои ки салёни меган и агар намаку уксусш бисёр боша ҳам хел бамаза мешава ҳам меиста хушрӯ меиста ҳичи намешавад
беҳад корш нозукай бодринги салёнира духтаро хушрӯ нигоҳ карда ҳами чӣ гапе ки ман гуфтам ба ҳами кинен умуман намепара. И якум оба якум обда мурчи кулла ягон намак чизноки ҳичи ҳамроҳ намекунем бе ҳичи ҳами хел худша обша андохта кришкаша мепӯшонем 20 дақиқа меистад. Ранги бодринг аллакай бинен дигар шудестай. ранги бодринг дигар меша об хунуктарак мешавад. Баъд оби салёнира мепартоем. хунуки бад намешавад, дасти одам месӯзад, лекин беҳади бад ҷӯшиш мерава, ҷӯшии об мерава. Мепартоем оби якумша, баъд оби тоза гирифта ҷӯшонда бо дюймкарата меандозем. ҳозир дар навор ҳастай духтаро. Бо як секрети дигар ҳастай ки бодрингам чанд намуд мешава. Бодринги заминӣ гуфта харидорӣ кунем, барое ки бодринги парникам ҳастай. И бодринги парник бисёр вақт мепара. Ма рости гап ягон бор накардам аз ҳамун гуфтагии одамо ки мепара. Бодринги заминӣ ҳама вақт ма мегирам. Мепурсен савдогара нишон метия. баъд як намуд бодринги дигар ҳастай тарафҳои Россия, Қазоқистон, танаш дай хеле танаш хорхорак бори дора. Аю бодрингам мешава. Ман Қазоқистон дай ҳам бодринг тайёр кардам. хуш рӯшудак. Бодринго як намуди дигар бо ҳастай майдача да Тоҷикистонам ваям мешава. Фақат бодринги парник набоша. бо мешава ки ҳамин бодринги салёнии тез тайёр шава ка да каструл тайёр кунен. ҳоли ман кардагиам. иншоалло тайёр шуд нишон метиҳам. ина дӯстони азиз салёниҳора маҳкам кардам. Даму деюм овда аллакай ман маҳкам кардам наворда ҳастай. И истодагиай ҳозир 2 рӯз шуд ина истодак салёниҳо тайёр шудагиай. набинед светиш чӣ дига хел шуд. ҳама зард шуд, сабз буд, зард шуд. анам хел меша обша бинед ҳамихе софи хушрӯай. барои чӣ ки ман ира дертар нишон додам ба ҳамон хотире ки бисёриҳо мепурсанд савол дар бораи салёнӣ. фақат меша чанд соле мекунам сёмка намекардам. имсол ба хотири шумо пурсиден ман ина сёмка кардам. подписчикое ки дар инстаграм буден аю ҷамъ тамошо мекунем пурсиден духтаро салёнира ина чанд рӯз шуд ма да савол шудеса ки рецептша нишон тием. барои ки сторис карда будам дар инстаграм. ба чӣ хотир ман духтаро ира мондам. ира бинен чихе овушон софа. шумо мегӯед ки овуш соф намешава. овуш безеб меша мепара. намепара духтаро. просто шумо ҳами тарзи карданша ва хушрӯ маҳкам куниша, тарзи ҳами обша алиш куниша, истоданаш мариноват ҳамо обш тоза меша. баъд мариновати хушрӯ меша маҳкамаш мекунем. вақте ки уксус меандозед баъд шакар намак ҳамиёшхати ба хушрӯ меиста духтаро. баъд иҷа бо як чиз дора ки баъзеҳо кришкара об ҷӯш ҳами хел мезанан маҳкам мекунанд. буҷӯшонен ҳами чизе ки нозукай ҳамаша буҷӯшонен. ҳама микробош бумбра ягон бодринг дам ягон чи ҳастай ҳамаш ба оби ҷӯш 20 минут ки дар дарунаш места кришко банкара стерилизоват мекунен. ҳамаи чиш мембра хуш рӯакак ҳами рецепти мақати кунен ягон чи намешава. ҳамихе помидорош помидорои майдачаҳай ҷа банкада калон туфтистай помидорои майда хай хушрӯай об ки ҳастай калон туфтистай духтаро. ина ҳамаи чизе ки дохтум ина дарунаш да хела сол шуд ман хрен намеандозам. фақат ами укроп меандозам. барое ки як бор салёнии иранс ки хӯрдум дарунаш да хрен набуд, просто укроп буд. ба ман гуфтам чӣ ба мо хрен меандозем, аи бехрене ҳамқа ба маззаи банкачои майда да иранский буд. баъд ман дига ҳамун соло намеандозам, просто ҳамхе мекунам, лекин аҷоибот маззаш хушрӯ мебиям. укропша камтар хай бисёртар меандозем духтаро. ина обаш ба чанд рӯз на 2 рӯз шуд гӯё ина ҳамун хе софи хушрӯай ба хотире ки фикр накунем ки чияй. ина дига нишон надод баъди маҳкам куниш кучӣ шуд нашуд. ба ҳамин хотирай духтаро. бо як чизи дигара хотиррасон мекунам духтаро. ман телеграмда ҳаррӯза видео ягон гап чап шуд ҳаррӯза ман мепартом. кадом мехоҳад телеграм канал силкаша мемонам комментарияда подписаться кунен. бо ҷа группа дорум, группа отдельный подписчиком май пухту паз рецепт чақ чизи боша савол ҷавоб мепурсанд. ҳатман ман ҳаррӯза ҳамуҷа ҳастам ҷавоб метиҳам. кадоми хоҳишмандай дароен духтаро обуна шавен, ҳам суҳбат мешавем дар телеграм. барое ки телеграмда ман ҳар рӯза фаъол ҳастам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошем.